расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабуки UFC байни 10-ум рақами рейтинг Ренато Майкано бо рекорди 19.5 ва 12-ум рақами рейтинг Бенуа Сен-Дени бо рекорди 13.2 рӯзи 28 сентябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. Чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра ба топови ҷангори вазни худ Магомед Анкалаев ҷавоб дод: «Ман дар формаи хуб қарор дорам ва ӯро тағйир доданӣ нестам. Мо қарор баровардем ки муҳорибаи навбатии худро дар турнири UFC 305 мегузаронем ва барои мо фарқ надорад ки дар рӯ барои мо кӣ меистад. Магомед Анкалаев, ин шанси туст. Ту 3 маротиба муҳорибаро қабул накардӣ. Шояд ки дафъаи дигар ту ин гуна имконият барои муҳорибаи унвонӣ пайдо накунӣ. Биё ин корро ташкил кунем», навиштааст Перейра. Хотиррасон мекунем ки турнири UFC 305 рӯзи 18 август ба нақша гирифта шуда ва муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни Дрикус Дуплеси ва Исраил Адесаня мешавад ва Перейра дар ин турнир баромад кардан мехоҳад. Акнун интизор мешавем ва мебинем ки Анкалаев чӣ ҷавоб медиҳад. Ситораи нави UFC Шарабуддин Магомедов гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ гузаронидан мехоҳад. «Ба ман Боникал ва Марвин Витори визов доданд ва онҳо ҷангварони машҳуранд. Ман ният дорам ки бо ҷангварони машҳур ҷангум ва тайёрам ки дар ояндаи наздик бо онҳо муҳориба гузаронам. Ҳозир бошад ман бо Кевин Холланд ҷангидан мехоҳам ва ӯро ба муҳориба даъват мекунам. Ӯ низ ҷангвари машҳур аст ва муҳорибаҳои дурахшон нишон медиҳад. Ман муҳорибаҳои ӯро тамошо мекардам вақте ки дар UFC баромад намекардам ва стили ӯ ба ман писанд аст. Акнун ман бо ӯ ҷангидан мехоҳам ва боварӣ дорам ки муҳорибаи мо бо ӯ дурахшон мешавад. Ман омодаам ки ҳар чӣ зудтар бо ӯ муҳориба гузаронам. Ӯ низ барои ин муҳориба омода аст. Акнун ҳамаи чиз аз UFC вобаста дорад», гуфтааст Магомедов. Хотиррасон мекунем ки Шара Буллет ҷангвари бебох буда рекорди 13-0 дорад ва аз 13 ғалаба 11 тоашро бо тариқи накат ва нокаути техникӣ ба даст овардааст. Дар UFC 2 муҳориба гузаронидааст ва дар ҳар дуяш пирӯз шудааст. Чемпиони бебохти пешинаи ASA дар вазни ним вазнин Муслим Магомедов ба топови ҷангори вазни худ Фаридун Одилов ҷавоб дода ӯро пас зад. Биёед суханҳои Муслимро гӯш мекунем. «Корҳои шавқовар рух дода истодааст. Ҳамин ки ман камарбанди худро муваққатан аз даст додам. Як ҷангори сатҳи миёна бо ташкилоти мо шартнома баста моро масхара карда истодааст. Эй Фаридун, аз оне ки ту дар ин ташкилот шикаст хӯрдагӣ нестӣ дастоварди ту нест, а балки мо ин чизро сар додем. Фикр мекунам ки ту дар финали гран-при ғолиб намешавӣ. Аммо агар бо ягон гуна мӯъҷиза ту ин корро карда тавонӣ, пас ман бо шодӣ ба ту дар ҳама малакаҳо дарс медиҳам ва ба ҳама сатҳи туро нишон медиҳам», навиштааст Муслим. Хотиррасон мекунем ки Муслим Магомедов бояд ки дар ин гран-при иштирок мекард, аммо ӯ вазни даркориро карда натавонист ва ӯро аз гран-при хориҷ карда камарбандро аз дасташ гирифтанд. Акнун барои ин камарбанд ва $1 миллион Фаридун Одилов дар финал бо Адлан Ибраҳимов меҷангад. Дӯстон, фикр мекунем аз сабабе ки Фаридун аз вазни миёна ба вазни ним вазнин баромад, бисёри ҷангварони ин вазн Фаридунро ҷиддӣ қабул намекунанд, аз ҷумла Муслим Магомедов. Аммо бинед ки Фаридун аллакай дар финал аст ва ӯ чемпиони ин вазн шуда метавонад ва ман боварӣ дорам ки Фаридун Одилов Муслим Магомедовро бе ягон мушкилӣ шикаст дода метавонад. Лекин дар пеш Фаридунро дигар рақиб ва муҳорибаи муҳим интизор аст ва мо ба ӯ барор хоҳонем. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.